Бародаро, марҳамат, тамошо кунед. Toyota Camry 2, комплектация SK, яъне SE. Мотор 2.5, Америка. Тонировка ҳуҷҷатош ки ба фикрам ҳамин моҳ тамом мешудааст, камтар мондаги. Сети сип 31, нарх 120 000 сомон, срочни фурӯхта мешавад, албатта боз муомилат дорад, арзон карда мешавад. Тамошо мекунем бародаро, кани чӣ камбудӣ дорад, баллонош нав, дискош, заводской дискои SK, кузуфош тоза, нигоҳ кунед. Сип 31 будааст. ҳамин мошина ҳама ҷоша дидед, на хушрӯ тамошо карда истодаед. Савол ба Camry фаҳмо, любителои Camry аст ки нуқта вергулаш кати Camry хушрӯ мефаҳмад. Ин ами Camry гуҷош хел вай гуҷош аз худаш не, гуҷош кадом деталаш али шудаги аст. Ҳамра комментария нависед. Салоношо бинед, байнаш лата салонишо комплектацияш неки тоза SK аст. Хуб, сидени лифт, винкода мондан дар кор обязательно 2014, 13 моҳ аст. Салончош тоза хушрак, салони сиёҳ, кондитсионер кор мекардааст, 185 000 мил, кожни рул, мультирул, липисток, круиз контрол. Хуб, монитори Android гуфтем, задни камераш катине ки мошин калид старт-стоп надоштааст, ягон ошибка ҳам надорад. Чӣ хел аст бардарҷоно, ҳаст харидоро? Саволи мондагӣ ма ҳатман ҷавоб дед, хушрӯ бо аҳамият даба тамошо кунед. Фараш аст, бампераш аст, ягон дискаш аст, баллонаш аст. Куҷош бардаро али шудаги аст, аз эскаги нест. Нерсед фикратон, неки мошинча ҳолаташ беҳтарин. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо ҳатман обуна шавед. Боварӣ дорам мошинаҳои ба таби дилатонро аз канали мо. Бародарҷонои ман, шабатон ба хайр бошад. Марҳамат, тамошо мекунем. Боз ята дигар мошинчаи Hyundai Avante HD пешкаш мекунем. Солаш 2009. Мотор 1.6. Мошин бардаро Корея мешад албатта. Ин мошино Дубайка доран, Америка доран, баъд Корея доран. Дубай кати, Америка, Elantra кати. Ин кузуф аст, неки номаш Elantra аст. Корейка бошад Avante. Хулас бардарҷоном, нархи мошинчара 77 000 сомон гуфта истодам, боз камтар муомилат доштааст. ҳолаташ бисёр хушроат аст, неки саб сафедак аст. ранги аспи сафед барем. Поворотникчоша ду контакта кардаги будам бардаро хушрӯ шудаги аст. Астраҷи доштам, ама хел мекардам ман. Номерчош 61 16, номерошам падарка, номери хушрӯ ҳам несту. Хуб, чӣ дорад бо баллончош дар ҳолати хуб? Медонед чӣ? Якта дискаи 16 намерасад, дискаи калон, баъд як тонировка. Агар як тонировка кунед, дискаи калон занед агар бардаро, мошинча бовар кунед, аҷоиб хушроак мешавад. Хуб, салонро тамошо мекунед. Яъни чӣ дорад? Подсветка доштааст, 4 ойнаи электропакет, ду подголовника, салонаш кожа бошад, латта бошад, аҳамият надодем. Ба кабинкачош гӯшакош ҷамъ мешавад. Салонаш кожа будааст. Боз чихоли хушрӯ кашидаган, чихолҳои оригинални. Пробег 163 000 километр, газ дорад ё не? барои ки хай чекаш гирён аст, мумкин катализатор бошад. Монитори Android, обогрев сидений, коробка автомат, климат контрол мешавад, адназони, салончош, торпедош, тоза хушрак, лабоишам трешни кафидагӣ надорад. Чӣ хел аст бародарҷоно? Арзанда аст ё? Бародарҷонои ман, ана барои шумо ята дигар Mercedes C-класс, сечка, кузуфи 204 кузуф. Ин мошинчаи мо бародарои ман срочно 85 000 сомон фурӯхта мешавад. Американка мотори 3.5. ҳуҷҷатош бошад агар то моҳи декабр то охири сол панорама дорад. Дискачоша нигоҳ кунед, баллонош ҳам дар ҳолати хуб. Опорни дискош перфоратсия доштааст. Камбудиш ҳамин генератораш ба фикрам кам ҳаябурнибо отказ карда истодааст. Даду кор дорад бардаро, мошина хе идеални состояние, расход дорад камтар. Ин мошина ба фикрам 95 мондем яро суръатша ё 100 мондем, дар хотирам нест. Гуфтан чанд та харидоро омадан, мошин дар ҳолати хуби техникӣ набуд, нишон дода натонистем. Барои ҳамин бародарои ман ҳозир овардиам. Ҳозир ки генератораш кам проблема дорад. Хай биёед бардаро аз наздик тамошо кунед. Мошина бардаро Америка мегӯям, не ки Америка нест охи. Садқа тамошо мошинтон чӣ шумо намедонед. Ман ҳам берун шинохтам, гуфтам Европа не ака Америка гуфт. охи на километр аст. Инҷа винкоди Америка ҳам надорад. Коробка автомат, хуб обогрев сидений, до рестайлинг аст мошин бардарҷоно. Кожош кам ки хаяд мегӯш. алиш мешавад кусокош. Хуб, пробегеша бинем кани чанд круг гаштагӣ бошад. Аккумулятораш ҳаст ё нест бардаро? Ҳар пробегеша мемонем. Чӣ ба описаниеро тамошо кунед. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? Арзанда аст ё не? Ҳатман фикротон накунед, лайка фаромӯш накунед. Харидоро марҳамат биёед арзанда тамошо кунед. Ба канали мо обуна шавед. Бародарҷоно, марҳамат дӯстдорони Toyota Camry 2, комплектация XL. Барои шумо ята ёфтем, ки фул комплектация соли 2009. Мотор 3.5 6 цилиндра, 8-9 моҳи дигар тонировка ҳам дорад. мошин Америка. Тамошо кунед. 110 000 сом срочни фурӯхта мешавад, камтар муомила дорад. марҳамат касе успех кунад, мебиёд аз наздик тамошо мекунад. номерош ҳам нигоҳ кунед, чӣ хушрак, номерош падарка 0200. 4 баллонаш дар ҳолати хуб аст, неки зимни будааст. Дискачош хушрак,
безключовой доступ дорад, кузовош тоза, дугумиштела мешад бардаро. 2009 ҳаст гуфта истодам машина бардарҷоно. бози бинед кода нишон мекунам, мебинед рестайлинг кардагӣ айна. Кожни салон, мебелни салон, хуб сидени лифт, винкод марамат мезанед мебинед 2009 мешад, 8 моҳ аст инҷа. Салоношо тамошо кунед бардарҷонои ман, старт-стоп заводской аз худаш аст. 156 000 мил пробег дорад. Кожни рул, мультирул, як монитор намерасад, двухзонный климат контрол, обогрев сидений, хуб мебелни салон. Чӣ хел аст бардаро? Аст харидоро арзанда бошад ё не? марҳамат бардарои ман, метавонед биёед аз наздик тамошо кунед. хеле мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали Автодубай КГ пайдо намоед. ва канали мо обуна шавед. бовар дорам ки мошини табдилатонро метавонед аз канали мо ёбед. ташаккури зиёд. бардарҷонои ман, марҳамат, боз ятаи дигар Toyota Camry 6 тамошо кунед. нархи беҳтарин кати 245 000 сом срочни фурӯхта мешавад. солона танировка дорад, ҳуҷҷатош наки нест. камтар дигар як рӯз ба фикрам мондаги аст. соли 2019 фарои пеш 3 стопа ақиб 2 евро бардарон мошин японкаи перекидка нест. мотори 2.5 европейка. худ шуруъ тамошо кунед бардарҷонон. нархи беҳтарин 245 000 сом боз муомила дорад. метавонед равед аз наздик мошина хушрӯ тамошо кунед. нархи Toyota Camry 5 монда истодем. салони сиёҳ кожни салонаш дар ҳолати хуб. ягон ҷош ягон камбудӣ надорад бардарои начи хеле ки дар навор дида истодаед. пешаша тамошо мекунем кани чӣ хел аст. хуб 4 ойна электропакет без ключевой доступ, мошин старт-стоп аст. сидени лифт ду тараф, ҳар ду тараф сидениёш лифт дорад бардарои ман. пробегаш бошад 150 000, бале. мультирул, кожни рул, пробег 150 000 километр гаштагӣ аст. радной пробег. хуб старт-стоп дорад, двухзонный климат контрол, кондитсионерош кор мекунад. боз чӣ дорад нигоҳ кунед. монитор дорад, хеле заводской монитор мешавад ҳамаш. хуб коробкаш автомат, безпроводной зарядка дошта бошад ё не? обогрев сидени дорад, автохолд, парктроник доштааст. мебелчош, салончош тоза хушрак аст бардаро. марҳамат, метавонед равед аз наздик хушрӯ тамошо кунед. аз номи канали мо гап занед, боз хушрӯ барои шумо скидка карда мешавад, яъне арзонтар карда мешавад. 245 000 сом арзанда аст ё не? фикратон ҳатман нависед. лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. ин хеле мошини арзон дастрас танҳо дар канали Автодубай ТГ. ташаккури зиёд. бародарҷонои ман, тамошо кунед. дӯстдорони Mercedes Benz C-ка кузови 202. این ماشینچه ما سالی 2000 است. техпаспорт неки 99 است، неки 2000 حساب میشه. برای کی коробка автомат D+. خوب тонировка ҳуҷҷатош то моҳи май, мотор 2.3, компрессор, коробка автомат D+ систем, номерош падарка 0007. тонировкаи 100% кати, лобовоёш анти-блик, ҳолаташ беҳтарин, комплектация спорт. дискои 210 кузовштаги аст. кузов тоза, ягон чӣ кор надорад. нарха бинед нахи бардарҷамо 75 300 дам неки барои подписчикои Автодубай ТГ. охираш бардаро 70 000 сомон без савдо. 4 ойна электропакет, потолокош алькантара, ина неки ручкаш набуд аст бардарҷоно. минусаш намеқад. марҳамат, салона мабинед. кондитсионерчош, ях кондитсионерош хушрӯ кор карда истодааст. ина ҳамаҷош тоза хушрак. пробег 257 000 километр гаштагӣ. круиз контрол дорад, автопилот мебинед ки обогрев сидени ҳам дорад, на кор мекардааст. коробка хай гуфтем коробка гуфтем D+. зимний режим, летний режим албатта. хуб чиша гап занем дигар бардаро. потолока гуфтем алькантара, люк дорад. люка шишагӣ бо люки оҳанӣ ҳам мешавад. рулчоша нигоҳ кунед чӣ хел аст. харидоро марҳамат, варианти беҳтарин аст. чӣ хел аст бардарҷоно? арзанда аст ё не? фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед. ина хеле мошино барои подписчикои ман. арзанда аст ё не? ба канали мо обуна шавед. бовар дорам ки мошинаи арзону дастрас аз канали мо пайдо мекунед. ташаккури зиёд ба ҳаматон. рӯзи хуш, барори кор бардарҷонои ман. ҷонои ман, шабатон бахайр бошад. бозияти дигар Toyota Avalon нигоҳ кунед. ин Avalon чӣ медонед чӣ хел аст? солаш 2009. баъди уже 10-11 дигар кузов мешавад. ҳамин кузова рестайлингаш мешавад. камтар фарқ дорад. мумкин ҳамин кузова рестайлингаш шавад. мумкин набинед ҳамун чиз аст. хуб солаш 2009, мотор 3.5, мотори соли 2012 штагида 16 000 сом, мотори вагони пачка парчагига. срочни фурӯхта мешавад. аз ҳамин сабаб бардаро ина мойка кардан ман успед накардем. хуб нархаш 75 000 сомон мисаисода. неки ҳамин бардаро барои подписчикои ман ҷои охираш, ҷои ҳамин ҷонбурои дида як сом арзон намештагиш 69 000 сом бардаро. касе харидор бошад нашуд нарх арзон шудан занг назанед барои. саломоша тамошо кунед, неки ин мошинчаам хушрак шоди хушрӯ. ина мониторчошам даги кор мекунад гуфтам, агар ҷош гиром мекунӣ. кожни салон, сидени лифт, памят сидени, мошинча бардаро дубайка даст. америка нагуфтам ба фикр ман, дубайка аст. найдиши нигоҳ кунед, магнитофонча. инҷа магнитофонш аст. коробка автомат вариатор мешавад. ҳам обогрев, ҳам вентилятсия сидени доштааст. неки ина нигоҳ кунед, агар кор кунад, агар салончаш бад не.
рулаш камтар сахт аст, туг аст, чӣ хеле аст да? Намедонам баъди электромобил назарам ба тофтаеса хай бор биёрид бинед. Лабои алиш мешад. Гази евро 4 доштааст. Не кор намекунад ба фикрам мотори нав задагӣ кор намекунад. Мотори нав доли газ истифода бурдагишон. Пробег 322000 км. Чӣ хел аст? Равад бародарҷонои ман тамошо кунед. Дӯстдорони Range Rover Sport. Ин Range Rover мо соли 2015 Корея. Мотор 3 литра дизел. Олаташ беҳтарин 2-3 рӯз пеш ҳуҷҷатошро гузаронда гирдем. Ҳуҷҷатош танировкош ҳамаш солона аст бародарҷонои ман. Мегиред фақат ҳай мекунед. Ягон кор надорад. Як номер мегиред. Тамом дига ҳеҷ расход надорад. Хуб, нарха нигоҳ кунед бардаро. 360 гуфта истодагӣ дам, ки хай гуфтем камтар дигар арзонтар монед. Барои подписчикои ман 350000 сомон. Боз муомила дорад. Тамоми намуд санҷиш ва тайёр мошин. Ҳамаи намуд устои биёрид бардарои ман. Баъзу проверка кунед. Махлуқ кунед, савдо кунед, гиред. Барои ки ба дилфриас мошинча, худашон як дастгаштаги дидан камтар пул зарур аст барои ҳамин овардан. Исключую доступ ҳам доштааст. Салон нигоҳ кунед чурак, задния багрейв, панорама, кожни салон, светли салон, акустика меридиан. Дарош не намекашад наки. Мошин бардорам як ҳафта шудаги ҳастам, ода нигоҳ кунед штрих-кодо шуда рафтагӣ нест. Вагони мошин як ҳафта пеш рондагӣ аст. Мо ҳафта камтар худашон як даст сай кардагӣ ки нав дарондагӣ аст. Салончош тоза хушрак аст. Кожни рул, мультирул, пробегаша мебинем 144000 км гаштагӣ. Хуб, хеле коробка автомат мешад. Старт стоп, пневма подвескам дорад. Чӣ хел аст бародарҷоно? Арзанда аст ё не? Фикратон ҳатман нависед. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шед. Бо эҳтиром, канали Авто Дубай. Бародарҷоно нигоҳ кунед. Шабатон ба хайр бошад. Як тай дигар Hyundai Elantra. Соли 2017. Мотор 2.0, мотори донус мешад, бале. гази евро 4 ам дорад бардора, не такси ва фаъолият мекунад. Мошин камакӣ кор дорад, корошо нишон метам, лабоиш алиш кардан лозим. Нарх 75000 сом бардаро. Харидоро марҳамат 2 моҳ пеш ҳуҷҷатоша гузаронда гирдем, ҳуҷҷатош солона. 2 моҳ пеш гуфтан ё 2 рӯз пеш гуфтан ки 2 ҳафта гуфтан, рост дигар. Аз 1 моҳ шудааст ҳуҷҷатоша гузаронда гишпай, 11 моҳ ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия ҳам доштааст, на бампери қибаш кор дорад бардарҷоно. Лампочкачи стопаш тухтагӣ на ин тараф дукта. Хуб, салона тамошо мекунем. Марҳамат, салони светли, салонаш бардаро латта аст. Хуб, пешоша мебинам бардарҷоно. Хуб, чороина электропакет гуфти гапо, вин код марҳамат мезанем, 16 чанд моҳ ҷо 17 мешад. Салончошо нигоҳ кунед бардарҷоно, кондитсионер кор мекард аст хушрӯ. Пробега нигоҳ кунед 224000 гаштаги аст мил. Лабоя гуфтем трешин дорад, коробка автомат, режим вождения дорад, монитор, задни камера ҳам дорад бардар. Чӣ хел аст бардарҷоно? Яктай мошина бай-бай гӯед фрестадам бардарҷоно, ман бай 75000 сом срочни фурӯхта мешавад бардарои додаре ки мо зангир будааст, барои ҳамин мефурӯшам фрестадааст. Боз наки хушрӯ муомила дорад. Биёед ягон нархи хушрӯда мечиҳад. лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Ташаккури зиёд ба матон. Шаби хуш. Бародарҷонои ман, подписчикои Авто Дубай таҷе, марҳамат, боз яктай дигар Lexus RX 350 нархи чубирек. нарха нигоҳ кунед охи бардарон, ин хел нархо танҳо дар канали мо. Барои мин чикор мекунем? Ята лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед, аз мошинои навбатиҳом бехабар намонед. дӯстдорони Lexus RX 350 нарха шумо нигоҳ кунед 153000 сомон срочни фурӯхта мешавад бардаро. бисёр не, боз камтари дигар боз муомила дорад. Агар аз номи канали мо биёед гап занед бардарои ман 3-4 моҳ танировка ҳуҷҷат утилизатсия ҳам дорад. мошин нозада гуфта истодан, задагӣ надоштааст, не ки винкод нишон намеча, винкод намеброрад мегӯям. барои ҳамин бардарои ман қатъи устоотон биёед, хушрӯ тамошо кунед, маъқул шавад, савдо кунед, гиред. рафтем пешош экспорт кардагӣ до рестайлинг соли 2002 мотор севима 6 цилиндра сафеди трёх компания, не ки қаду қоматчош хушрӯак аст. нархи беҳтарин ки бардаро нигоҳ кунед охи. хуб, чӣ дорад дигари мошини мо бардаро? салона тамошо мекунем, балонош ҳам дар ҳолати 80% на паналне ки хел мегардад оли ҳамин сезона. салони светли, кожни салон, кожаош дар ҳолати хуб, без ключевой доступ, сидени лифт, памят сидени, винкод марҳамат, хел намеброрад истодан, не марҳамат, винкод бояд бор занед бинед. салончош бардарҷоно, мошин монитори Android дорад, монитори заводскии худаш не, барои ин ҷостикаш нахел мешад. DVD без обогрев сидени, вентиляция сидени дорад, 180000 мил пробег дорад, ягон ошибка надорад бардаро. марҳамат. чӣ хел аст бародарҷоно? арзанда аст, фикратон аст, лайка фаромӯш. бай. ана бародарҷонои ман, барои шумо яктай дигар BMW FC соли 2015. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯак аст, чашмакӯша нигоҳ кунед бародарҷоно.
این ماشین قطعی آدم گاب میزند. نمرش پدرکا 66. мотор 2 литра дизель ماشین Корея سال 2015 حالتش بهترین یگان کمبودی ندارد. ماشینچه ام پاکت نرخ نگاه کنید برادر جان چند پلاس 160,000 сом فرستادم باز معامله دارد. حجتاش برادرها همش سالانه برای که ماشین یک هفته پیش در آمده است واگن نگاه کنید. لایک فراموش نکنید. سالش 2015 تازه برادرش 15 نسلی. خوب سویتش تیامنا سینی برادرها این سویت بسیار سویت خوشرو است. این سویت امی оригинало میشد. номерчоша нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ X-Drive даст, полный привод, задний камера, задний парктроник, люк дорад, чихолои бои падарка, чихолчоша нигоҳ кунед чӣ хел фасона, чихолои накидка, кожни салон, салони сиёҳ, мебелни салон, без ключевой доступ бояд дошта бошад, чӣ ба нест. Салона тамошо мекунем, сидени лифт, памят сидени, бирка 2015 аст бардаро. Марҳамат, салончаи тамошо кунед. Салонош хушроак. Обогрев сидений, климат-контроль, 3 режим, 4 режим, 3 режим вождения доштаст. Пробега мебинем, неки чи аст, кадом сабаб ки якта чекаш гирён. 148,000 километр родной пробегаш аст. Чӣ хел аст бародарҷоно, арзанда аст ё не? Фикротона ҳатман нависед. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Бо эҳтиром, канали Автодубай. Ташаккур зиёд ба матон.